جوان، تا کی نفس بر آتش و دود؟ به سوی رب خود برگشت کن زود. امانت از خدا این جسم و جان است، امانت را چرا سازی تو نابود؟ Моҷид ҷавони 17-солае буд, ки падараш яке аз бузургтарин тоҷирони шаҳрашон буд. Дар ҳамон овон Моҷид бо имоми масҷиде, ки дар ҳамсоягии онҳо қарор дошт, ошно шуд ва аз маҳзари ӯ муҳаббати Худову паёмбарашро фаро гирифт. Нури имон аз симояш намоён буд ва ҳамвора бо падару модараш бо беҳтарин ахлоқ рафтор менамуд. Муддате нагузашта буд, ки падари Моҷид мутаваҷҷеҳи дигаргунии Моҷид шуд, чун дигар садои мусиқии такондиҳандаро аз утоқи Моҷид намешунавид ва Моҷид ҳамвора бо оромиш буд ва бисьёр зикру тиловати Қуръон менамуд. Аммо падари Моҷид аз ин вазъият хурсанд набуд. Пас аз гузаштани муддате падари Моҷид шурӯъ кард ба фишор овардан ва таҳти тангно қарор додани вай. Ба ӯ мегуфт: «Ин корҳои пучу беасос чист, ки анҷом медиҳӣ? Чаро Қуръон мехонӣ? Оё алъон вақти намоз аст? Магар касе мурда аст?» Вақте намози субҳ фаро мерасид, Моҷид аз хоб бармехост ва падарашро аз хоб бедор мекард. Аммо падар, ки пеш аз издивоҷ саҷдае барои Худо накарда буд, аз инкори фарзандаш ба хашм меомад ва бар сару рӯи ӯ туф мекард. Дар яке аз рӯзҳо падари Моҷид пеши имоми масҷид рафт ва хитоб ба ӯ гуфт: «Чаро фарзандамро фосиду бероҳ кардаӣ?» Имоми масҷид лабханде бар лабонаш ҷорӣ шуд ва гуфт: «Мо фарзандатро фосид накардаем, балки ӯро ба роҳи рост ва масири наҷот раҳнамун сохтаем. Фарзанди ту акнун шаш ҷузъи аз Қуръони Каримро ҳифз карда ва бар адои намоз ҳарис аст». Падари Моҷид гуфт: «Эй фурӯмоя, агар дубора фарзандамро ҳамроҳи ту бубинам ва ё ин ки дар маҷлису дарсҳои шумо ширкат мекунад, устухонҳоятро мешиканам». Сипас бар сару рӯи имом туф кард ва рафт. Имоми масҷид гуфт: «Худо хайрат диҳад ва туро ба роҳи рост ҳидоят фармояд». Падари Моҷид ба бародарзодааш, ки ҷавони машҳур ба фасоду бероҳагӣ буд, пешниҳод кард, ки ҳамроҳ бо Моҷид сафари тафриҳӣ ба яке аз кишварҳое, ки фасод дар он ҷо ривоҷ дорад, бираванд, то ин ки аз дӯстони ба қавли худ фосид ва имоми масҷид фосила бигирад ва дур бошад. Писарамӯи Моҷид хитоб ба Моҷид гуфт: «Назарат чист, сафареро ба Испания биравем ва осори фарҳангу тамаддуни исломӣ, ки дар он ҷо вуҷуд дорадро, аз наздик мушоҳада намоем?» Моҷид, чун дар оғози масири истиқомат буд, пешниҳоди вайро пазируфт ва ҳамроҳи ӯ ба Испания равона шуд. Падари Моҷид ҳама хароҷоти сафарро ба ӯҳда гирифт. Моҷид ва писарамӯяш пас аз расидан ба Испания дар меҳмонхонае, ки дар ҳамсоягии онҳо раққосахона ва клуби шабона вуҷуд дошт, иқомат гузиданд. Писарамӯи Моҷид, чун шаб фаро мерасид, ба он раққосахона мерафт, аммо Моҷид аз ҳамроҳии вай худдорӣ менамуд ва дар утоқи хеш ба зикру ёди Худованд машғул мешуд. Пас аз гузашти муддате Моҷид ҳамроҳи писарамӯяш ба он раққосахона гом ниҳод ва андак андак ба рақсидан бо занони он ҷо буда шурӯъ намуд. Дере нагузашт, ки ҳамон намозҳоеро, ки дар меҳмонхона ба ҷой меовард, тарк намуд. ва бо азкоре ки бар забон ҷорӣ месохт видоъ кард. Дар яке аз рӯзҳо писарамӯи Моҷид сигореро, ки омехта ба навъи маводи мухаддир буд, ба ӯ таъриф намуд ва Моҷид низ пазируфт ва пас аз он дар чоҳи торикиҳо суқут намуд. Моҷид дигар аз ҳеҷ чизе бок надошт, на аз сиёҳӣ ва кабуд шудани атрофи чашмонаш, ва на аз шабгузаронӣ, ва на аз зино ва занони раққоса, ва на аз тарки намозҳояш. Пас аз гузашти муддате Моҷид бо падараш тамос гирифт, то миқдоре пул барои вай бифиристад. Падар пас аз шунидани ин сухан наздик буд аз хушҳолӣ парвоз кунад. Моҷид рӯз ба рӯз бештар дар гирдоби фасод фурӯ мерафт, то ин ки дар доми масрафи героин афтод. Муддати визаи онҳо ба поён расид. Писарамӯи Моҷид талош мекард ӯро қонеъ кунад, то ба сарзамини худашон бозгарданд, аммо Моҷид фарёд мезад: «Ман ҳеҷ сарзамине надорам, ман падар надорам, ман хонавода надорам. Сарзамину падару хонаводаи ман ҳамин оғӯши гарми героини сафед аст». Моҷид ва писарамӯяш билохира ба кишвари худ бозгаштанд. Падари Моҷид ҷиҳати истиқболи онҳо ба фурудгоҳ омада буд, аммо ба маҳз мушоҳадаи фарзандаш мутаваҷҷеҳ шуд, ки ӯ тамоман дигаргун шудааст ва авзои ӯ беҷост. Моҷид пас аз наздик шудан ба падараш бо сардӣ ӯро пазиро шуд. Падари Моҷид ҳамроҳи вай ба хона бозгашт ва талош намуд, то ӯро аз ин олудагӣ бо маводи мухаддир муолиҷа намояд, аммо фоидае надошт. Чандин бор Моҷид падарашро кутак зад ва низ бисёре аз тиллоҳои модарашро дуздид ва ҳатто кораш ба ҷое расид, ки барои дастёбӣ ба пулу пайса ҷиҳати таҳияи маводи мухаддир падарашро бо чоқу таҳдид мекард. Дар яке аз рӯзҳо падари Моҷид ба назди имоми масҷид рафт ва хитоб ба ӯ гуфт: «Маро бубахш, ман бар сару рӯи шумо туф кардам ва бо беадабӣ бо шумо рафтор кардам, аммо алъон мехоҳам Моҷидро ба сӯи худат бозгардонӣ. Моҷид асири маводи мухаддир шудааст. Хоҳиш мекунам, хоҳиш мекунам, ӯро ба ҳоли аввалааш бозгардон, ӯро ба намоз бозгардон, ӯро дар ҳоле ки пок шудааст ба ман бозгардон». Аммо имоми масҷид лабханде зад ва гуфт: «Эй падари Моҷид, бо садоқати тамом аз Худованд бихоҳ, ки ӯро ҳидоят кунад, зеро ҳидоят танҳо ба дасти ӯст». Пас аз гузашти 2 ҳафта аз ин мулоқот ҷанозаи падару модари Моҷидро ба ҳамин масҷид оварда буданд, то имом бар онҳо намози ҷаноза бигузорад, зеро Моҷид онҳоро пас аз ин ки аз додани пул ҷиҳати хариди маводи мухаддир ба вай худдорӣ карда буданд, ба қатл расонда буд. Моҷид дар ҳоле ки дар паси панҷараҳои зиндон нишаста буд ва дар ҳоле ки ашк аз чашмонаш ҷорӣ буд, мегуфт: «Чаро, падарҷон? Гуноҳи ман чӣ буд? Оё магар ислом туро ба хушрафторӣ бо фарзандонат амр накарда буд?» Ана ҳамин аст натиҷаи дур мондан аз таълимоти исломӣ. Падарону модарони азиз, аз диндор шудани фарзандонатон нороҳат нашавед. Кӯшиш намоед, то фарзандонатон диндор шаванд ва таълимоти исломиро хуб фаро гиранд ва як мусалмони воқеӣ шаванд.